Tamam, muska tapkış. Muska tapkış. Inayim, hoz як ним соат паси дига 26 январ метрия. ҳозир соат 12 шав мешава. 26 метрия. Да ҳами историяи ғарам Нуробод ҳами ҷоҳо ҳами хеле гузаштагӣ набудааст ки то 25-26 январа барф задагӣ набошад. даже бодумо гил кардан. гили гандимак мегӯянд дар фасли баҳор мебурӯяд. ва ё шукуфтан бурмаданд, савза бурмад, гандим бурмад, ҳамаш мардум гуфтанд ки яка дига барф намезана, и ҳосил чӣ гап мешида боша. нигах худованд ҳами як рӯз як шав метапаш ки бовар ки нигах бо ай барфрӯя кирчакат мешкана. инаи барфи 2024. инами ака хай дар дарахт меқазадагиай дар зимин бо баландтара барои ай мефтани сусу. хай инами хеле история мусфидо гап задан шидагӣ набудааст дар чанд қара. ина баланди барф ҳозир ина меқазад. хай ина зимистонам хушомадӣ дар охирои январ. агар ҳами тариҳо задаи саз ҳами хел бизана мумкин ки дар ҳами як рӯз ним метр зоид бизана. ина савзара бин хизиш намоён мешуд. зимистон омад барф намезана ҳосил чӣ гап мешава, чӣ мешава, кӣ мешава. ин ахир омад ҳол медиҳад ки я биҷумонем барфи бреса.